Салом алейкум. Саломати хуба. Чо каде бача? Кор тамом шид, нав миёй. Я дуруши дандонам дард дора. Духтури дандон гуфтам. Ҳамин рӯз пони худ духтури дандон гуфтам, куҷое намерам, ҳама ҷо қимат мекунам. Ин асли ҳамаш қимате ку. А бача, ти я бор мара занг намезани ёхи. Ма дар ҳамиҷа я ҳамсинф дорум нами Москвада стоматологияи кадаги қатъи ад рафиқаш махсус барои нами тоҷико ки ба нархи арзон мегиранд табобат мекунанд дандонта. Эма медонистам кайҳо айта адресошон намегирифтам, ку адресошон кунам, мешон тема бурам дандон теста сос кунам. Ҷураҷон, инаи визиткаи ҳамун бародари ма ҳай, ҳамун ҳамсинфам занг бизан, бугӯ ки адресота ҳами визитката сорбон дод. Яке пирса бига кадом сорбон, бугӯ намо юрист, барое ки агар айноми ма ура бо бугӯй ба фикрам ки хеле арзон мекуна, дига пас яъне мерай бепулам яки данданота табобат мекуна. Баъд ҳамун ҷуроҳот ҳам бугӯ охи мардуми тоҷик бисёр айдаҷа, бугӯ ҳамворам ки нам хеле бародаро дар ҳамҷа стоматология кадиян биёянд ба нархи арзон табобат кунанд. Мегарданд дига дар Россия истрафта усрафта 10,000 рубл расход. Вау, сифтам тоҷика, қади тоҷико кор мекунам. Тоҷикан во махсус барои нами тоҷико ки шодагиян ки арзон табобат кунанд. Унам номеро да занг биза адресоша худаш ҳамаша мега ки даги ҷой. Бегап нест раҳмат калом бор Ба ку. худо ай пага сар барвақтар кор да биё. Эма ҳамин бегав рихма соз мекунам тамом. Давай, ти да ҷой. салом алейкум ба ҳама тамошобинони барномаи мо. Инак сар мекунем барномаи навбатира ҷавоб ба саволҳои шумо сар мекунем. Ай саволи якум савола дода йога. Салом акаҷон, ма ёдгор ака ҳами саволода ҷавоб мегардондем. Якум ҷаримаи гаӣ ва дуюм ваколатҳои прокурор. сар мекунем ай ваколатҳои прокурор. Ки прокурор шида метавонад шахсе ки маълумоти олии ҳуқуқшиносӣ дорад, яъне ки диплом дорад, ҳуқуқшиносӣ хондагии 5 сол. ҳамин шахс метавонад прокурор шавад ва ваколатҳои прокурор 5 сол муҳлат дорад, яъне ки 5 сол пас прокурорҳо метавонанд алӣ шаванд. Судё 10 соланд, а прокурор 5 солай. Прокурори генералӣ метавонад ай кор озод кунад, бо дар кор бимонад. Мақсад берунаи шаҳрам дигар ноҳия ордам, ҳамин прокурори генералӣ шаҳри Душанбе ҳамаша ҳами озод мекунад ва дар кор мемонад. Баъд прокурорҳо ғайр ай кори худшон наметавонанд ягон кори дига да машғул бошанд, бизнес ё ки ягон чизи дига ва ягон мақомоти дига ҳаққу ҳуқуқи дахолат кардан ба прокуратурара надорад, яъне ки ҷудогона дигар мақомоту. Мегзарем ба саволи навбатӣ. Номушнавистагии Любочи. Ронанда метавонад корманди гаира ба навор гирад? Дар ягон қонун омадагӣ нестае ки корманди гаира ба навор нагир, яъне ки иҷозат ҳастай. Мегзарем ба саволи навбатӣ. Савола додаи Тоҷикреп. Акай Сорбон, ҳамин мӯи сари баланд дар мактаб ҷиноят мешавад ё ки не? Сара калбиз кардам бо меган пас кун, мактаб диромадан намемонанд, аммо ҳақ доранд ки диромадан ё сир кардан ай мактаб барои мӯи сар сир кунанд. Ака барои мӯи сари баланд кардан и ҷиноят ҳисоб намешавад, и ҳуқуқвайронкунӣ мешавад. Мақсад ҷиноят ӯ чизае ки ту ягон одамкишӣ мекунӣ, ягон кори дига мекунӣ, ту дар ин ҳолат ҳуқуқвайронкунӣ кардеса, яъне ки ҳамун оинномаи мактабта ҳуқуқша поймол кардеса. ҳар як чиз ба худаш оиннома дорад, дар онҷа ҳуқуқҳо нависагӣ, яъне ки мисол дар онҷо ҳам хеле чиз маънай, яъне ки дар мактаб нависагии мӯи сари баланди талаба маънай, ҳамин чиз маънай. ба ҳамин хотир мумкин нест ки хай хитон бинен як хелошин ин қадар мӯи сар мемонад, боз сара дар як моҳ як бор мешува ва рӯи тозагирам дуруст намеяд. Мегзарем ба саволи навбатӣ. Савола додаи Каромат. Салом акаи Сорбон, якчанд савол дорум. Дар муассисаҳои таҳсилоти умумӣ бо ягон духтар ошноӣ пайдо намудӣ, яъне бо духтар ошиқ шавӣ, агар ишқи ҳар ду тараф бошад, оё бо ӯ дар зангҳои танаффусӣ озодона суҳбат намудан иҷозат ҳаст ё ки не? Мегзарем ба саволи дуюмаш. Нисбат ба хонандагон аз тарафи омӯзгорон овардани фишори ҷисмонӣ ва ё асабонӣ маҷбуран кор фармондан, дар рафти дарс муҳокимаи мавзӯи дигар, яъне аз дарс берун баромадан иҷозат ҳаст ё ки не? Ака дар муассисаҳои таҳсилӣ мисол ту ҳам дарса халалдор накун, ҳастай ку дар ҳамин мактаб бачаҳо даври мактаби арӯсиш пеш даштагия худаш ақиб даштагия хатнависак мекунанд, дар рафти дарс луқма партоӣ мекунанд, ҳами хеле наку қонун ягон чизра маъ накардай ки мисол ишқварзӣ накун, яъне ки дарса халалдор накун, марҳамат берун ай дарс. Нисбат ба хонандагон ки ба ӯра фишори ҷисмонӣ меёранд, ай мавзӯи дарсӣ мебуроянд муаллимо. Ягон муаллим ҳақ надорад ки берун ай мавзӯи худаш дарс бигзарад. Мақсад дар ин ҳолат метавонӣ барои ай болои ҳамун муаллим
ариза бинависӣ шикоят кунӣ. Ягон муаллима наметавонад ки биёяд дар дарси забони модарӣ англисӣ дарс бида ё дар дарси таърих русӣ дарс бида. Мумкин нест сайёраи қонунӣ хеле. Мегзарем ба саволи навбатӣ. Савола додай I am Tajik of номушнавистагӣ. Бародар, як савол. Агар шиносномаи русӣ дошта бошӣ дар Тоҷикистон, мумкин аст бариш гаштан шиносномаи чихеле дошта бошӣ ё ки не? Қонуни хидмон ҳамин чиза манъ кардагӣ, значит ки манъ дар хидмон. Мегзарем ба саволи навбатӣ. Савола додай Саидҷамол Давлатов. Салом алайкум. Саволи ман ҳамин ки вақте фарзанд ягон одам дар Россия бошад ва инкоми ҳамун шаҳр ё ҷамоат ҳуқуқ дорад ки падари муҳоҷира дар прокуратурат ё дар ҳолате ки вазъи оилавишон нохуб бошад. Рост дига бародар, ман ҳамин саволи хита нафаҳмидам. Саволта пирратар ба мазмунтар навистай, нафаҳмидам савол. Мегзарем ба саволи навбатӣ. Савола додай Аминҷон. Вақте аз зана ҷудо мешавӣ, кӯдак дорӣ, ягон ҷо кор намекунӣ, хонаи шахсирам надорӣ, дар ин ҳолат чӣ гап мешавад? Бародарҷон, Аминҷон, аввалаш ки ҳичи надошта бошӣ, зан наги бигардам. Не ки баде ки мақсад ки зиндагӣ пастиву баландӣ дора, як рӯз дорӣ, як рӯз надорӣ. Вақте ки аз зана ҷудо шудӣ, хонаи шахсӣ надошта бошӣ, ҷои кор надошта бошӣ, дар ин ҳолат хона ки надорӣ, зан худша маскун кардан наметавонад. Қонун ҳамин чиза даже иҷозат наметиҳад. Барои алимент, мисол тира ки зурат нарасад, ти бародар дорӣ, падар дорӣ. ҳамин нигоҳ мекунанд ки шароити худат нарасид, ти уҷа ариза менависӣ ки мара зурум намерасад. Бародарат ки розигӣ дод, айтан ти бародарат алимент споридан мегирад. Мегзарем ба саволи навбатӣ. Эмомалӣ Халилов савола додай. баъд ростай ки то 25 солагӣ ҳуҷҷати ронандагӣ наметиҳанд. Аки чиза ҳукумат имзо накарда. ин гап дар байни ҳама ҳаст. ҳукумат ҳам чиза ба имзо нарасонида. Вале ҳозир бо мо дар бораи ҳамин гайё мавзӯъ майда камтар прак карда шумо мефаҳмонед, бо ҳама шахтон мефаҳмед. саволи навбатиша додай бо ҳамун Эмомалӣ Халилов. дӯсти азиз, дар кадом ҳолат нозирони бедия метавонанд ҳуҷҷати ронандагиро як умра ришад кунанд дар ҳолатҳое ки ҷиноятҳои вазнин мекунӣ? Ту мезанӣ ягон одам мемирад. Дар ҳамин ҳолатҳо тура як умра ҳам ҳабсит мекунанд, ҳам правата запрет мекунанд. мегзарем ба саволи навбатӣ. савола додай Алиҷон Самиев. агар духтараи 18-сола болорад, духтариша бигирӣ ба розигии худи духтар чӣ ҷавобгарӣ дорад? Ва агар хонаводаи духтар шикоят кунад чӣ? Бародарои азиз, ҳамин савол қариб ки дар ҳар барномаи ман ҳастай. ин духтар розӣ ҳаст, нест, ба балоғат расидагия ё ки расидагӣ нест, ин дар назди қонун ҷавобгарӣ дорад. ака ҳамин қаш фарқ мекунад ки мисол ба балоғат расидагӣ набоша, статьяш баландтар. агар ки 18 сола боло бошад, статьяш пасттар. не ки ӯ фарқ надорад ки духтар розӣ ҳаст, нест, ҳатман ҷавобгарӣ дорад. инак барномаи рӯзаро ба охир мерасонем. саволои ҷа беҳад бисёрам. барои мо фикр кардаем ки барномаамона кам кунем. мақсад 5 минут 6 минут шава, саволора тақсим кунем. мисол ҳар барномада 15 та 10 та савол ҷавоб диҳем, ҳамин 5-6 минут шава басай. саволо бо ҳастанд, дар барномаи оянда ин саволотона ҳатман ҷавоб метиҳем ва дар бораи гаие ки гуфтем, дар ҳамун давоми саволо ҳамаша мефаҳмонем ба шумо. бародарон ва хоҳароне ки дар шаҳри Москва қарор доранд ва нияти гузаштан аз сарҳадро доранд, ба шумо як бародари тоҷикро тавсия медиҳем ки шумо ба он шахс муроҷиат кунед. шуморо аз ҷои даркорӣ гирифта аз сарҳад мегузаронад. аз Москва ба Тоҷикистон ва аз Тоҷикистон низ ба Москва сафар мекунанд. ва инчунин аз номи канали мо, яъне юристиҷей, ба онҳо муроҷиат кунеду ба худ тахфифҳо бигиред. дар рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед.